як роҳи маркетингро дар ҳама мағозаҳо истифода мебаранд. баъзе чизи ҳамон мағозаро нисбати дигар ҷойҳо арзон мегузаранд. вақте харидор инро мегирад, дар сараш инад ки гӯё ҳама чиз дар ин мағоза арзон бошад. биёед як ду се магазинро санҷида мебинем то пули шумо эконом шавад. видеоро лайк монед. рафтем. дӯстони азиз, аз чӣ сабаб бошад намедонам, бисёр бачаҳо ба ман нависта истоданд, директ медорам ҳама оиди курс. ака курси шуморо чӣ хел харем, кай харем, дар куҷо аксия чӣ хел рафта истодааст. мо ҳамаи инро аллакай видео карда нишон додем, результатҳо. як ҳафта харидам курсро, гарчи бо дастгирӣ бародаро хондем, омӯхтем, бениҳоят барои мардуми тоҷики мо ҳеҷ чиз кӯмаки хишам нарасонад. дар муддати 3 моҳ шукри худо стройка кор мекардем, кори вазмин, кори сиёҳ партофтем, бозори лубнон дар тиҷорат кардем. хай результат ҳамиқа мешавад. доход чӣ шуд? доход хай мақсади 50-60% зиёд шуд. Алейкум бародаро, мо курсам якам гуриза гирифтем Русия, дар садовод 24 автомобил дар кор мекунем. Женская одежда, хай хела результат дод. Тадаисем як группа мо 8200 шид. бародаро ба ҳама салом, акоям бориза дидам, бисёр хурсанд шудам. ба курсчон мо ҳам харидагӣ ҳастем. мақсад бисёр даромадҳое дидем аз тариқи контакт, инстаграм. курси мо то 5 сентябр аксия рафта истодааст. дар бораи курс маълумот гирифта намешавад, ба ҳамин рақамҳо ба ватсапаш нависед. пурра оиди курс ба шумо бачаҳо маълумотро равон мекунанд. хуб, биёед ба мағозаи светофор медароем. инҷо чӣ хеле мебинед монанди склад ҳаст ва нархҳо бошад бениҳоят дар ин ҷо арзон. агар шумо оилаи калон бошад ё ин ки 4-5 нафар ё 10 нафар дар як ҷо зиндагӣ мекунед, ба шумо тавсия медиҳам ки ҳатман агар ин мағоза дар наздикиҳотон бошад, аз ин ҷо харид кунед, чунки бениҳоят барои шумо арзон меғалтад. хуб, акнун боз мегузарем ба мағозаи дигар. красный белое медорем. дар ин ҷо маҳсулотҳои ширӣ, сок, об, шоколад, инчунин тухм нисбати дигар мағозаҳо хело арзон аст. боз худатон дар омада ин нархҳоро бинед. мегузарем ба мағозаи дигар. фикс прайс. чизҳои гигиенӣ барои тозагӣ, шампун, собун, порошок, салфетка, фери ва ҳамин монанд чизҳо хулоса дар ин мағоза бениҳоят арзон аст нисбати дигар мағозаҳо. меваю сабзавот, макарон, биринҷ ва баъзе чизҳоро дар ашан каме арзонтар ёфтанд нисбати дигар ҷойҳо. дар магниту пятёрочка он қадар фарқияти зиёд ва тағйиротро кам дидам. танҳо тарбузро дидам ки 1 килоаш 17 рубл буд. хуб, дар охир фикрҳои шуморо мехоҳам фаҳмам ки шумо чиро дар кадом мағоза арзон дидед. ҳатман фикрҳои худро нависед, чунки шояд дигарҳо ҳамон аз комментари шумо барои худ фоида гиранд ва тавонанд ки пули худро эконом кунанд. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда, хайр.